каршеринга мондему майда конусчиомона мегирем иншоалло. خیلی که ما گفتم سیومکا برادرو так تمام پیشای کنم ها یا الله انا کوری ما انا میوزی ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракату бародаро. Ма Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ама дорум овоз омаде саёне мобайни раҳ дамози кор кардисем дорождаи размет када камтар вақт ёфтум гуфтум сиёмка кунем оиди қоидаҳои роҳ яъне правила дорожного движения. Поблизости гуфти урусо як каршеринг дидем ози иншоалло ки бронировать карда мошина мегирем меброиму пурратар сиёмка мекунем оиди штрафо оиди гаи тарзи дуруст ҳай кардани мошино дар Москва мисол чӣ хел авария накунему чӣ хел мисол авария шиду страховкаву дигару дигар то что интересное именно оиди ронандагӣ пурра карда ҳамаша мефаҳмонем. Ман уже дар видеои гузашта фаҳмонда будам бародаро примерамо бояд зафиксировать кунем вақте ки мисол агар мо наихи моментора пропускат кунем баъд уже вақте ки дигар водитель мошина мегира агар мо фиксировать накунем ва конечно меша момент ки дар сари мо мезана ва маҷбур бешем платит кунем. Ина як қисм ду уҷа се так салон ҷазира вақти багаж уйна мешавад поён так вроде би тамом. Документ дар ҷош. Якум правилае ки дар ронанда шофёр ҳасте водитель да бародаро и тасмаи бехатарӣ обязательно барои штрафш не. Ман медонам бародарое ки бо нахели ман худам як вақт ҳам хеле мекардам оҳанак безадем чтобы овоз наброра но бовар ки нагар хеле роли калонда бозӣ мекунад бисёри водитело медонанд мефаҳманд мара так ози мо фарқ надора шумо кадом мошинда мешинен ана ҳама вақт гуфти урусо меган ку под себя устраивай или подстраивай чӣ хел дуруст меша ба забони тоҷикӣ чӣ хеле ки шумода маъқулай чӣ хеле ки шумода удобнияй фарқият надора каршеринgai таксияи мисол мошине ки шумо мегирен якчанд рӯз мегарден бигирен пешаи шиштан мақсад пешаи ҳай кардан максимально комфортне ки барои шумо ҳастай мисол пеш мекунен ақиб мекунен чтобы дар вақти шумо уже раҳ даен ҳаракат кардесен дар он вақт ба уже камтар неудобства чувствует мекунену мобайни раҳ дар шумо рафтесен баъд сар мешава руа рӯз мекунен сидени равай мекунӣ ки и агар ки хеле адабиш бигирем хатарнокай мо ози мошина максимально тайёр бекунем барои худмон. Так бисмиллаҳи роҳмони раҳим. иншоалло видеои оянда бародаро дар бораи Яндекс доставка мешавад. мо видеои пештарада гуфта будем ё ки дар бораи қоидаҳои роҳ ё дар доставка мешавад. имрӯз ки ман дар корум камтар вақт ёфтам ҷудо кардем давидам омада мақсади наи мошина гирифтам худо хоҳад имрӯз сиёмка мекунем дар бораи қоидаҳои роҳ. видеои оянда дар бораи Яндекс доставка мешавад. барои ҳами ҳози паузара ҷихда ва подписатсия раётон наброрен чтобы видеора пропускат накунен. мо ҳозир меброем майда майда иншоалло ман шумода нишон метам тарзи мисол одам пропускат кардан мумкин ки бисёриҳо шумо ҳозир мегӯем ки мо ин чизҳоро медонем мисол қоидаҳошам медонем дигару дигар обычно ман дидагим уже комментариёро мехонам шояд мумкин ягонта шумо пропускат кардаген пайдо мешаванд бародарое ки менависанд меган мо ира медонем та кадом қишлоқ баромадӣ мисол мо да ира нақл мекунӣ медонен беҳтарин бародаро ҳастанд бародарое ки намедонанд барои ҳами илтимос хуб относиться кунен ҳами темада бисмиллаҳи роҳмони раҳим майда майда мерем бо агар як пешаи рафтан сураи ояталкурсиро бихонем бо вабши дига мешавад. на худо ки тоғрӣ кард бародаро сари мо да уже омадаам мегиранд тема мо ай даруни двор баромадесем мобайни домо бисёртар бародарое ки дар тарифи доставка бародарое ки дар Яндекс такси кор мекунанд ози мара дуруст мефаҳманд чунки бисёртар мо даруни кӯчаҳо медроем ҳаракат кунем дар даруни двор бародаро оста ҳай кунем. биёен ман ози шумода мисол меёрам ин ози мо иншоалло ки занака пропускат мекунем. ина мо ҳай кардем бародаро ҳастаи моменте ки чӣ хеле ки шумо дидесен рӯпаруи мо дом мешавад дигар ҷое ҳастае ки таи двор ҳамин расстояние примерно 800 метр 1 километр мешавад ва мо нағз мебинем бародарое ки мисол ҳастанд дар каршеринг бародарое ки ҳастанд дар доставка бародарое ҳастанд ки дар такси дигару дигар ана ҳаминҷа мо газ метем максимально газ метем ана ки ба шумо да мисол меёрам бародаро ҳозир тобистон ай берун гарм
гудако бисёр меброянд. Как раз чихел ки шумо дидесен бародаро, ай тарафи дасти рост, мисол хай дасти чап мардум мешина, ай пишти мошино медаванд, гудако бозӣ мекунанд, медаванд. дар ин ҳолат шумо намедонам успед мекунед, намекунед, худо нишонатия мешава ки мезанен. Мисол ҳамин ҳолатҳода шумо максимально эҳтиёт бошен бародаро. Анаки бинози майда бо муахивай мекунем. ҳаракат кунем, видеорегистратор монен. Видеорегистратору баъд камера задум ва видео, иншалло ки рӯзои наздик мо бояд заказ кунем, худо хоҳад барои фурӯхтан, баъд обязательно мо объявление мекунем. Дар ҳолате ки шумо ахивай мекунем бародаро, камера надорен, шумо максимально ҳаракат кунем ки мисол ақиб холиай. Шарт нестай ки мо ҳозир иҷада полностью гонка кунему, мисол чихе бигум скорости баланд кати худ нишонтӣ кати ҳозир ҳаминҷа ягон духта буброя, агар камера набоша мумкин барам амхелӣ кунам. Но худо ай хел чизо вай кунам, она эҳтиёт кунам, нигоҳ дора. Майда мо меброем ҳозир. Мошин нест. Ина мо баромадем. Иҷа раҳи мо односторонний буд бародаро. Знаке ки шумо дидестен, чоркунҷака буд, стрелкаи сафед, уже боло шуда хати сурх. И вайра дар назар дора ки дар ҳамиҷа уже односторонний раҳ тамом мешавад. Далше ҳамиҷа уже двухсторонний движение сар мешавад, яъне вай мекунад. Аю пара мошин меояд, аю пара мошин меравад. Так. ҳозир ман шумода бо иншалло ки основной чизе ки мисол бисёртар ҳамин хел ашибкора мардуми мо допускат мекунам, ман шумода нишон метум бародаро. Пешай поворот кардан ҳама вақт ҳаракат кунед бародаро, поворотникора гирон кунед. Дар любой ҳолат поворотник гирон кунед, чунки 100% раҳ авария дигар чизо мисол 70-80% как минимум решат мекунад и поворотники мо. Барои перестроиться кардан, барои манъ кардан, ёки дар як ҷое ки шумо местен мисол дар инҷа мумкин нестай, бехушӣ тамбалӣ накунед, ҳама вақт аварикара гирон карда истед мисол. Так, мози ман шумода мисол меорам. Дар инҷа мошинай, биён ай ҳаминҷа мешава ки мо мисоли вай биёрем, хел хушрӯтар мешавад. Нигоҳ кунем бародаро. Вақте ки шумо ҳай мекунед, мо ҳозир мисол меорем ки ҳамин мошине ки шумо дидесен Infiniti назди пешехода истодагиай, назди пешехода парковка кардан дуруст нестай мисол. Не, ин ҳозир расстояни дур да, но ма шумода мисол ин хел меорам. Хай биён лочи ман пешай кунам камтар. Ина ҳозир мисол меорем назди пешехода мошина. Дар вақте ки шумо ай расстояни дур мебинен, омадестен, шумо знаки пешехода мебинен. Дидесен знака? Знаки пешехода вақте ки шумо мебинен, ҳаракат кунед, максимально скоростона буфурорен, тормоза бишканед, чунки дар ин тарафе ки мошини истодагиай, шояд дар ин тараф гудак ё ягон одами калонам боша, медава, як наушник дора, як капюшон дора, шумо намешавед. Шумо ай мекунед, худо нишонатия задан мумкин аст. Барои ҳамин дар ин ҳолатҳо ҳам эҳтиёт кунед. Ана иҷа внимательно гӯш кунед бародаро, бисёр вақт мешава ки шумо рада рафтесен рост. Дар як момент шумо мефаҳмед ки шумода уже дасти чап поворот кардан дар кораи. Ман ай ҳаминҷа уже наметавонам дасти чап поворот кунам, чунки ай тарафи дасти чапи ман уже ду полосаи дигаи. Дар инҷа авария создават кардан мумкин аст, мисол садама дучор шиданаш мумкин аст. Барои ҳамин ман рост мерам, яъне шумо ҳам дар ҳамин ҳолат бошен бародаро, рост мерен, 2-3 километр фарқият надорад, даже агар 5 километр ҳам боша, рост равен, ай боло разворот кардаву ҷой дар корӣ меравем. Шумо да кадом ҳолат хубай ки аварийни ситуатсия создават кардаву сразу поворот кунед хубай, ёки милиса бухапағамтон битя, ёки авария кунед, ёки просто 3-4 минут вақт, ёки 3-4 километр я 5-10 минут вақтона сарф мекунед, рост мерену спокойно ба сари баланд мегарден миёед. Ёки ҳамин хел бо мисол меорам, светофори сурх. Бисёри мардуми мо нотоқатан, ранги ман аввалам хеле мекардам. Медидем мисол светофор сурхай пеши худ, хай ҳозир одам гузаштестай. Вақте ки одам нестай, светофор сурхай мардум истодагиай. Ба мо газ тира сар бекунему, газ метем мерим бародаро. Ягон ҷой зуриша надора. Ва боварӣ дорам ки бисёри бародаро дар ҳамин хел ҳолатҳо ғалтидагиян, милиса омадагия зораву таолуда мезананд. Зора карда мешинанд бадгаира ки ман сумкоркунӣ омадам, майтарӣ омадам, мара бибахш, яки тазки предупреждениям ки абиша ман ҳам хеле мекардам аввал бародаро. 3 бор 4 бор правом малишат кардагиян. Ами полни пешравӣ Москвара мегӯй мо мекунем фақат таксистову бачаҳои тоҷику дигару дигар вечна штраф метем, вечна взятка метем, вечна навхелӣ мекунем. Ҳама пешравӣ сабияни ай кисаи моай.
охи субҳаналлоҳ аму штрафое ки ман медодам агар мумкин оз ягон гелик мегирифтам мегаштам бародаро барои ҳамин тоштома шумо да нақл кардесам тоштома шумо да фаҳмудесам бовар кунед агар аввал охир худо гуфтесамтонаку ҳамаша ай лична опити худам гуфтесам бародаро барои ҳамин сабр кунед аму светофор сирхай сабр кунед аму зелёни мешава ё ки мигаёши бисёр мамин мешава ки зелёни се бор маргат карданда ба уже зард мешава мо ҳаракат мекунем ҳамуда бигзарем мегим дар ҳамуҷа мекапамона якумаш ки штраф мешава дуюмаш лишени прав мешава ва сеюм ин чиз рискования дар ҳаёти мо чунки дар ин ҳолат бо ягон девонаи дига аю параи перекрёсток бромаданам ваям мегам ман успед мекунам ҳар дад мезаним мешай авария ҳаракат кунем дар ин ҳолатҳорам бародаро ягон ҷои саросимагӣ надора ба фикрам 2 минут 3 минут ам доставка ё ки пассажирда ё хона рафтести 2 минут 3 минут агар дер кунӣ камакак задержка кунӣ ягон ҷои вайш нестай дар ин ҳолат шумо бояд максимально ҳаракат кунед камтар пуртуқат шавем бародаро бо гуфтестам ҳама авариҳое ки ман кардагиам кадоме ки инстаграм телеграми мара дора прекрасно медонам ман моҳи сентябр 3-4 мошина задам мерседесу бмв дар ки ҷоя метуғри мегирам дар ягон ҷо 2-3 бор права малишат кардам ягон ҷои зуриша надидам вечна гап вечна вай мисол ҳаракат кунед дар ҳамин хел ҳолатҳо ҳам серьёзно относиться кунед аму суме ки шумо штраф да метен аму суме ки шумо гаи да метен бирен я сару форма кунед хтонда ё ки падару модар даравон кунед мисол як чизи хуб да мисол сарф кунед бирен як кас да садақа кунед хайр кунед ми нигоҳ кунед як моменти дигай иҷада ози бисёри шумо 100% ози худто намешносен оз тамошо ин ҳамон специально вай омадем чтобы пурратар шумо да нишон будем мода поворот кардан дар курай яъне разворот кардан дар курай ози акимо даравда ҷа стрелкаи дасти чап дидем лекин бисёр ҳолатҳо мешава ки бачаҳо дар двойной сплошной разворот мекунанд марам ҳам михеле поворот акшот мегирему баъд шрах разворот мекунем баъд медавам меоям яқи бунгаи 5000 10000 гаи даметем лишени прав дигару дигар а не ки мисол просто 5 минут сабр кунем камтар пеш равем мисол шояд даже 10 минут ҳам боша мерем спокойно чихел ки дидеси дар иҷо уже дасти чап поворот карда мешава спокойно разворот мекунем мерем мо бояд қишлоқимона нишон бутем ман намедонам даже и чихел бугум ман аз самам дели ҳамин корора даже дар последнее время до сола ҳамин корора мекардему аря поворода аря разворода двойной сплошной линия мегзаштем ай 10 бор гузаштагимон 5 бор 6 бор қариб гаи қабидагиамона пул додагем гаи мекапа пул метем штрафмон мекунем штрафа платит мекунем бо се равно мерем ҳамин кормона мекунем не ки хелкама как сабр кунем сабру тоқат кунем берем спокойно мисол разворот кунем чихеле ки меган 3 бор права малишат кардан се равно бас накардем ҳамин кора но алҳамдулиллоҳ вақта соат омад уже бас кардем ҳаракат мекунем дига такрор накунем барои ҳамин як хоҳиши бародарона якум очрат и небезопасно мисол любой хел авария карданаш мумкине як мошина шумо намебинем пешай поворот кардан дуюмаш гаи ман мекуна ҳам беправа мемонем бенон мемонем мисол кор карда наметонем ва сеюмаш ки ҳамон суме ки шумо сарф мекунен ура агар мо дар падару модар равон кунем ё ки ягон чихмонда бихарем вай кунем ози даже медонен иҷа як момент айда мо ягон сару форма хариданда ина ози магазин бидуроем агар бигем як кроссовки бихарем бисёри бародаро 4-5 ҳазор да мебини кроссовки ганда маъқулут мешава намехари намира як хелат намехари мардагори мора ман мешам амин мебиним амура сум дорем мегем не монаш пака дар кор нестай мерем боло светофори сирха мегзарем 10000 гаи да метем як сару формара мебинем 10000 да мегем бихарем бо мегем суммон камай намегирем мегем ё ки хона равон кардан дар кора я бародар да ёрдам додан дар кора мегем дар кор нест ё ки мисол меорам кори хайру дигарашта мисол меша момент ёрдам тебегам мегам сумун камай дигару дигар нораҳда гаи мекапа ягон камбудӣ мекунӣ светофори сирха мегзарӣ я сплошной линияда поворот мекунӣ ранги ма разворот мекунӣ ҳамун сума ҳамун гаи ҳамун одам да метӣ ҳамун ҳайвон да метӣ ё ки штраф мекунанд давом метию сума да кори хайр сарф намекунӣ ё ки худ да сару форма намегирӣ ё ки мерай намедонам падару модар да равон намекунӣ ай сарам гузарондам бародаро ба номи аллоҳ ай сарам гузарондам ин ҳамин чизҳоро дидам ай рӯи лична опити худам ай рӯи кори худам ба шуморо расондистам ҳамин рӯз ҳамин соат ҳамин вақту соат расид бигем ина биё бас кунед ки бисёртар сабаб даи да чӣ шид бародаро ман шумо да мефаҳмонам ӯ рӯз як модар занг мезанад чихе бигум мо ҳурмати эҳтиромон калон буд як бародари ӯзбекӣ ай ӯзбекистон ай андижон катишон гап мезадам ман кор мекардам сиклада чанд қабуд связда набуд гап намезадем ӯ рӯз гап задем мо дар шкати авария кардааст мурдааст рафтааст гуфти ҳамун гапҳо уже тамом чихеле ки меганд инна лиллаҳи ва инна илайҳи раҷиун хай вақту соатш омад рафт но беҳтарин мешава ки ҳамин корора мо
камтар кунем мисол вай накунем ва дуо кунем дар ҳаққи якдигар дуо кунем ки ба сабр шавем дар светофорои сирқ да нагзарем мисол ба разворотҳои наи сплашнои двойной сплашнои да нагардем мисол рисковат накунем ҳам суммон катӣ ҳам ҳаёт мон катӣ ҳам саломатӣ катӣ бовар кунед агар ягон ҷои зуриш ягон ҷои хеле катагӣ ягон ҷои популярнигиша надорад на дрифташ на намедонам пешкунаку на скоросту дигараш ки то ҳозира мо ҳами кора мекарда мерафтем барои ҳами как бародари исломӣ как бародари тоҷик как бародар как водител как ронанда ма ба шумо гуфтестам такрор накунем бародаро ҳаракат кунем такрор накунем медонам бисёре бародарое ки нағз мебинанд ранги ма ҳами корора ягон ҷора нагирифтем фақат як гала қарздор шудем як гала намедонам штраф кардем 3 бор правамона лишат кардан даже ба ёдтон бошам 15 сутка мара шинонда буданд чӣ шид ки ҷора гирифтам ягон ҷора биёин ман ямай даак фаҳмонам барои бародарое ки пассажир дад мекунанд бародарое ки доставка да кор мекунанд агар ки 3 минут 4 минута шумо доставкатон ё пассажир дад мекунед шумо метавонед ҳама вақт барои центр да бисёриро да дахл дорам бисёриро шумо акӣ медонед ҳаракат кунед фақат регион маҳкам кунед фарқият надорад ай пеш кадом номера шумо маҳкам мекунед ай ақибам бояд ҳамун номер як лата кати як мисол салфетка кати шумо маҳкам мекунед ай ду тараф пока клиентонаш да дорем пока шумо мисол медавен заказтона мегирен шумо метавонед ки штрафа бигрезем бародаро дар ин ҳолат чунки бисёртар дар даруни москва бисёриятон мумкин бидонен мошино мегарданд соляри сабз наклейка дорад ва ё камераҳо фиксировать мекунанд ана ба боваситаи парковщикое ки медроянд мошинаро хушон сурат мегиранд самое главное бародаро қариб ай хотир мебромад бисёриҳо уже гузаштаги ай саршон ман медонам марам шидагим даже гаи ман кардагиай вақте ки шумо як лата кати тряпка кати номеротона маҳкам мекунед пешай шиштан обязательно проверка кунед ки шумо номеротона снимат кардагин латара чунки вақте ки шумо ҳай карден агар гаи омад қапид и уже лишения прав мешава биёин дата сухан кунем оиди телефонҳо бародаро мумкин ки бисёриҳо шумо надонен ма телефон кайд заниматса мекунем интернет магазин дорем фурӯши телефонҳо iphone samsung ва самном iphone кайд заниматса мекунем iphone-о навам бародаро беҳушам дорем 100% оригинал китайский дубликати хеле чизо надорем самый популярный бародаро возе дар саудо и iphone xr дар корпуси iphone 14 ҳам памяти 128 ҳам 256 ҳам дорем кадомеда ки дар кораи бародаро номеро дар рӯи экран номерои берӯз менеҷер шумо метавонед бинависен бисёр ҳолатҳои да мешавад ки телефонҳоро бо худам лично мебарам доставка мекунам даруни москва а так доставка любой ҷо равон мекунем любой шаҳри россия тоҷикистон дигару смело метавонед муроҷиат кунед қариб основное чира ма хотир мебровардам бародаро и дар бораи штраф буд ма хела пеш инро уже схемаша кашидаги будам сценарияш кати даже тайёр буд оз ма шумо да мефаҳмонам кадоме ки дар такси кор мекунад кадоме ки дар доставка кор мекунад мара ози правил намефаҳма чунки ма чизоро май сарам гузарондам мешавад штрафҳои 250 рубла мо бояд инами ози нишон метам ами ҳай кардесем раи калонда мерем мо бояд стрелкамон постоянно 80 да боша инами чӣ хеле ки 80 да дидесен стрелкаи мо бояд 80 боша ай 80 бояд нафроя ай 80 бояд наброя ами раҳ трасса да рафтесем мо бояд ами хелай кунем лекин фикр намекунем ки ҳами 80 да 81 шава уже камера моро мезана бисёртар агар аҳамият дода бошед штрафҳои мо ай ҳами сабаб мешава барои ҳами бародаро ҳаракат кунед ҳами чизда шумо серьёзно относиться кунед 5-6 штраф меояд и барои полосора ҷиҳидан 5-6 штраф меояд барои скорост бо як галаи дигар штраф барои дигар чизаш баъд уже охири мода уже 15 000 20 000 30 000 штраф мешава чӣ хел кунем ки мо ай ҳами штрафҳо бигрезем мисол одамое ки сахт ай мекунен ганият мекунен дигару дигар мо ози схемаи худ намефаҳмонам бародаро биёин бе обсуждения мада маъқулай ма кати як бародар спорид кардагим программаи штрафа мисол ам мошине ки ай мекунам ваям дора хай дани момент мо ози бе мошинам мисол дар ояндаам даже мошинода мегзарам вечна мисол кадом мошинея ки ман мегирам ҳамон мошина полностью даниёша ваям мезана программада ҳар як штрафе ки меоя мо штрафа севайной платид мекунам чӣ хел штраф мисол 1000 рубл омад ман 1000 рубл штраф меспорам 1000 рубл картаи уда перевод мекунам 1000 рубли дигара мерем ягон чӣ мехарем ман ора мехронам бовар кунед агар ранги ман 4-5 там хеле штраф кунен 4-5 бурам дастум битен ман уже чанд бор додам на самом деле уже хитон мегрезен ами штраф и я намуди намедонам мумкин ки барои ягон хеле барои шумо и детский бошаву барои ягон кас мисол камтар неправильно боша но ман фикр мекунам ки и чиз хуба ягон бародари наздиктон кати ҳам хел спорид кунен беҳтарин чизе ҳамин чиз шуморо мисол остановид мекунад ҳамин чиз мумкин ба ҳамин схема кор карда шумо бас кунед штрафҳоро бародаро ба ҳамин мумкин мо уже ба анҷом мерасонем агар ки ягон чиро хотир мо бироварда бошем нафаҳмонда бошем шумо метавонед смело дар комментария нависен иншоалло ки дар видеои оянда мо ислоҳ мекунем
Инстаграм ва телеграми ма кати телеграми интернет магазин мон дар комментария мешава. Обязательно дар омода подписаться кунед. Видеои оянда дар бораи доставка мешава. Максимум ба шиносотон ба воситаи WhatsApp Viber имо равон кунед. Ягон камбудӣ бошад нависен, мо ислоҳ мекунем. Боқӣ дар панои Аллоҳ бошед. Ассалому алайкум.